салом дӯстон, боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. ва барое ки бозии мо сар шавад, плея интихоб мекунем ва бозии мо сар мешавад. ва ҳозир дар баланси ма 22,000 яъне 2 сента, 1000таш 1 сент мешавад. ва ина бозии мо сар шид ва фриспина интихоб мекунем ва ин ба таври автоматӣ гол мехӯрад. ва ина сета тарбузи хела омад ва ма бридум. ва инҷа 100 нависагиай, ма 100 танга бридум. Метавонӣ ҳамин 100-а зиёд кунӣ. ва ҳамин хел бозӣ кардан мегирӣ ва пул кор кардан мегирӣ. Вақте ки пултона кор кардед, метавонед пултона баъд бигирӣ. Баъд ҳоле мо нишон медиҳем ки дар кадом кашлокҳо мумкин аст пулро гирифтан. ва дар инҷа боша одамое ки якум ҷора гирифтагиан нишон додагиай, ба дуюм, сеюм, чорум ҳам хел рафтагиай чандум ҷо. На 18-ум, 20-ум ҷо ҳам ҳастаям хел одаморо нишон медиҳад рейтингошона. ва инвайта интихоб мекунем, invite friends нависагиай, яъне ки силка барои дӯстони шумо. ва ин силкара copy link нависагиай, ҳамин копировать мекунед силкара. вақте ки дӯстотон регистратсия мекунад, шумо 10% пули коркардагӣ ва ё кор мекунед ва 2 сент барои регистратсияшон. ва ё ки friends нависагиай, friends-а интихоб мекунед. Силкара через социални сето, Telegram, Instagram, фарқ надорад, через социални сето метавонед ба дӯстотон силкара рӯй кунед. ва мегзарем ба менюи асосӣ ва мегзарем ба кашлок. аз тарафи дасти чап кашлок нишон медиҳад ва дар инҷа пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Gcash, Dana ва дар инҷа бисёр кашлокҳо ҳастанд ки метавонем пуломона бигирем. Advocash, Amazon, PayPal. дар ҳамин кашлокҳое ки дидастем метавонем пуломона бигирем ва минимал каш 0.35 USDT. 0.35 USDT ба пули худмон 3.5 сомонӣ мешавад. 3.5 сомоне ки кор кардем ё ки 0.35 USDT метавонем пуломона бигирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.